раис шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни бозӣ аз иншоотҳои ҷашнӣ нахуст ба беморхонаи маркази шаҳр омада бо ҷараёни бунёди баъзи иншоот шинос шуд ва ба масъулон супориш дод, ки суръати мавриди истифода қарор додани онҳо тезонда шавад. Баъдан суръату сифати мунфариш намудани кӯчаҳои маҳаллии Навободи шаҳр мавриди назар қарор гирифт. инҷо кормандони ҷамъияти савоми аср ба обод намудани ин минтақа машғуланд ва кӯчаш ба он равона шудааст, ки сифати кор дар мадди аввал гузошта шавад. сохтмони бинои нави таваллудхонаи шаҳрӣ иншооти дигаре буд, ки бо ҷараёни корҳо дар он Абдухолиқ Холиқзода шинос шуд ва дар назди бинокорон вазифа гузошт, ки муҳлати мавриди истифода қарор гирифтани бинои мазкур ҷиддӣ дар мадди назар қарор дошта бошад. иншооти дигаре, ки сохтмонаш дида шуд, дарвозаи Саразм аст, ки дар бунёди он корҳо хуб идома доранд. инҷо ҳам дастур дода шуд, ки бо назардошти то рафт наздик шудани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон набзи корҳо бояд тезонда шаванд. сохтмони иншоотҳои мактаби маориф аз ҷумла бинои муассисаи таҳсилоти миёнавии рақами 47 низ аз ҷумлаи биноҳои маҳсуб мешавад, ки бояд то ҷашнвории 30-солагӣ супурда шавад. Абдухолиқ Холиқзода инҷо супориш дод, ки имкониятҳо беҳтори бештар истифода ва суръати корҳо тезонда шаванд. ҳамин тавр бо зидди раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода аз баъзи иншоотҳо далел ба он фикр аст, ки назди бунёдкорӣ ва созандагӣ дар шаҳри диҳоти Панҷакен дар мадди назари роҳбарияти мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр қарор дошту имрӯз ҳам қарор дорад.